намоз хонде меган савобш ба пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам бахшед ва барояшон дуои бисёр кунед. дар ҳамин бора каме суҳбат мекардед. шояд ягон ҳадис бошад мисли ман нашинаведаги мардум шинаванд. алҳамдулиллаҳи ва кафа ва саламун ала ибади аллазина истафа. савобро ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам бахшидан. дар аҳодис омадааст ки беҳтарин туҳфа ба расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам салом ва дуруд фиристодан аст. дар ривояти муслим омадааст ки пайғамбари худо дуруди худованд бар ӯ бод мефармоянд: ҳар ки бар ман як бор салавот гӯяд, худо бар ӯ 10 маротиба раҳмат мефиристад. аммо савобе ки мо аз намоз, рӯза, садақа ва дигар ибодат мекунем, уламои ислом мегӯянд ки ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам намерасад, зеро эшон ба савоби мо ниёз надорад. савобро бештар метавон ба падару модар, хитабор ва муъминон бахшид. чӣ ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мерасад? дуруду салавот ва салом, иқтидо кардан ба суннати эшон, яъне амал кардан ба суннати пайғамбари акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам, дуо барои афзун шудани мақом ва шукӯҳи эшон. дар ривояти абу давуд омадааст ки пайғамбари худо дуруди худованд бар ӯ бод мефармоянд: дар рӯзи ҷумъа бар ман бисёр салавот бигӯед, зеро ки салавоти шумо бар ман арза карда мешавад, яъне пеш карда мешавад. яъне ҳар вақте мо салавот мегӯем, фариштагон онро ба расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам мерасонанд. дар мазҳаби аҳноф ҷоиз аст ки инсон пас аз анҷоми ибодат, масалан қуръон хондан, садақа додан, рӯза доштан, намоз хондан бигӯяд: я аллоҳ, савоби ин амалро ба фалон кас бирасон. аҳноф мегӯянд ки савоб ба шахсе ки номаш зикр шуд мерасад. ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам бахшидани савоб. уламои аҳноф мегӯянд ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам савоб бахшидан ҷоиз аст, вале ба ҳукми зиёдатӣ не, яъне зиёдаравӣ кардан дуруст нест, чунки эшон ниёз надоранд. беҳтарин чизе ки ба эшон мерасад салавот ва дуруд аст. аммо агар касе бигӯяд: я аллоҳ, савоби ин намоз ё қуръонро ба расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам бирасон, ин ҳам ҷоиз аст ва савоб мерасад. далели аҳноф: имом Сарахсӣ аз уламои машҳури ҳанафӣ мегӯяд ки раҳимаҳуллоҳ, ҳар амале ки инсон мекунад ва савобашро ба дигаре мебахшад, ба ӯ мерасад. дар ҳақиқат бахшидани савоб як навъ дуо аст ва дуо бар дигарон қабул мешавад. хулоса, дар мазҳаби аҳноф бахшидани савоб ба пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам низ ҷоиз аст, аммо беҳтарин ва бештар мақбултар салавот гуфтан аст. валлоҳу аълам.